ассалому алайкум дӯстон, афрод, ховаро, подписчикони гироми қадр. аввалан ба ҳамаи шумо сиҳатию саломатӣ, баъдан бисёрам як рӯзгори хуберо тамонно дорам. навори имрӯзаи ман аз бозори Корвон тарафи Корвонсити панҷум дарвоза ба навор гирифта шудааст ва ман тавонистам дар баробари ба навор гирифтан нархи якчандта асбабҳои сифатҳояшон баланд, яъне доимҳоро ба шумо фаҳмода диҳам. шумо бошед дӯстон, наворро тамошо карда лайк ва дастгириро фаромӯш накунед ва агар тавонед то қадри имкон наворро ба дигарон низ пахш кунед, то дигарон аз навори мо огоҳ бошанд. марҳамат, акнун наворро тамошо кунед. Его чанс ман ҷураҷон кӯра нахӯ бароям чикала сифат чикала мисол ё дубайс меган ко мо ам килаги отам намино и сафедш барои ҳоҷия бароям камбуд занаки карон ҳоҷиона бисо ай ҳам аз он шамиям сафед ана ишам хушрӯ бидай гулаш гули рамашка и чанс ман ина шумо тамошо карда бинед инами десатс ман дизайнери шидагиай ҳам болои гулоша дизайнери кардагиам ба сангои Сваровски, вале сангои сол вай шидагиай бисёр дар чашм мераса, ҳами сангои майда чашм ҳамхели бисёри материалро мебинем ба ҳамхели пур кардагиам санги сол бисёр ҳами вай дорада анашам дизайнери шидагиай сета санг ҷавз мондагиай нархиш чанд мера 180 сум ина бо шумо агар харидор бошем ман номерои телефони ҳамин фурӯшандаро дар навори экран мемонам. Занг бизанед, муомила кунед. Иншалло ки дар вақти хариди фурӯш ҳар як ками муомила дорад. Касоне ки агар хоҳиши харидорӣ кардан дошта бошанд, суроғаи мо бозори Корвон, панҷум дарвоза тарафи Корвонсити, якум Широки. Мем чизе ки мебинед ҳам мемино дубайски мемино ҳамаш дубайски аксарияти ҳами навинка буда инами чизе ки дар навор дидесем аксарияти ҳами навинкай бо ягон тешка ай пеш будан бо дуюмбора заказ шидагиам барое ки харидории ҳамон чиз вақте ки бисёр кишид бо заказ мекунанд соҳибкоро ҳангора меоранд бо заказшона дуюмбора мефурӯшанд. нигина тамом шуда буд бо заказ кардан бо овардем ина нигина амоқул ҳами материал нигина мегуфтанд ина бо дуюмбора заказ шидагӣ аз тарафи ҳами харидоро ина бо соҳибкоро овардан ба фурӯш мондагиам. ина чизе ки мебинед ҳамин ҳамино дубайски дизайнери шидагиам. Айно бесангошам дорим бесангош чанд сум инура 140 сом ина минура бесангош 140 сом ана бай майдагуле ки боло да мондагиан ино доинган ина ай доинго доран дизайнеришам доран бо бедизайнериш сангои дождикшам доран дождикош чанд сум дизайнериш чанд сум ина дождикош 120 сомон як либос шай 3 метри бартаман ино дизайнериош 140 сомон и нархи як либос шай нархи дона шай мақсад агар шумо бо бисёр ки бихарем муомила карда мешавад бо арзон мешавад мисол аз тарафи ход намҷа ҳам нами доингои навинка нами доингои навинка гулое ки ҳамин сол буромардагиан аз тарафи соҳибкоро ба фурӯш мондагиан ина ма аз пеш мерон шумо бибинед ана баҷа тигри доран ҳами тигри ду сол шидай ки ҳами аз тарафи харидоро бисёр баҳои баланд дода шидагиай бо оварда соҳибкоро ба фурӯш мондагиам. инам доингай сифати бисёр ҳамак сифати хубай доинго ям материалое ки сифатшон сифатҳои хубанд дизайнер задагиам ина ҳам дизайнериша дошта ҳам бедизайнериша дора ҳам бесангша доранд. байни гилмай доранд сифатҳои хубанд меоранд доинган материалшон ҳамин дукон чизе ки шумо дар навор бинед ҳамин дукон ҳама ҳамино доинган намҷо ҳамаш доинган ҳами фақат анаи материалш ҷинсовкан
инсофкам ба қатори дӯнг хушрӯят рангш намерава мисол сифатчан сифати хубаива ва инҷа гулмайда бисёр доранд. гулмайда бисёр доранд. ана хатхатакое ки ҳастанд ва ёрам новинкаан ана хатхатакон новинкаан инорам либоси нигинадорш санги дориш кишак саде 20 сомона бесанг шанс майно Бесангиш 90 сом. ина бесангош ам нишон метон инҷа бесангош ай бесанг 90 сомон як либос шай инора нархи дона шай бо шумо агар харидор ки бошен муомила карда мешавад. Asliga materialet med skador. Lättsuй материалное ба сасинда. дар охири навор бошад ба ҳамаи шумо дӯстон таҳсиятиву хонаободӣ ва ризқи фаровониро таманно дорам. Хайр, то навори навбатӣ.